хабари рӯз дар Азия плюс. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентии низ дида бошед. дар Москва боз як шаҳрванди дигари Тоҷикистон бо талаби Қирғизистон боздошт шудааст. ӯ сокини 29-солаи Исфара Комилҷон Юлдошев гуфта мешавад, хабар медиҳад Озодӣ. ӯ рӯзи 16 ноябр бо мақсади дарёфти кор ба Москва парвоз кард, вале дар фурудгоҳи Дамадедова дастгир гардид. ба Комилҷон гуфтанд ки бо дархости ҷониби Қирғизистон дар кофтукоп қарор дорад ва бояд дастгир шавад. Бишкек Комилҷони 29-соларо низ дар баробари дигар нафарони қаблан боздошт шуда дар ташкили муноқишаҳои сарҳадӣ айбдор медонад. ин сокини Исфараро то ҳол дар фурудгоҳ нигоҳ медоранд. бояд имрӯз додситон биёяд ва масъалаи чораи пешгирӣ нисбати ӯ муайян карда шавад, гуфта наздиконаш. дар сафорати Тоҷикистон дар Москва гуфтанд ки қазияро пайгирӣ доранд. аз оғози соли ҷорӣ 58 кишвари хориҷи дуру наздик ба Тоҷикистон дар ҳаҷми қариб 83 миллион доллар кӯмаки башардостона ирсол доштанд. маводи ба сифати кӯмак ба Тоҷикистон ворид шуда, аз ҷумла аз маводҳои тиббӣ, доруворӣ, маводи озоқаворӣ, орду равған ва дигар анвои ғизоӣ иборат мебошад. дар маҷмӯъ давоми 10 моҳии соли ҷорӣ ба қаламрави ҷумҳурӣ наздик ба 25 000 тонна кӯмакҳои башардостона ирсол гардиданд. ба рӯйхати се мададрасони асосии Тоҷикистон Чин, Россия ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шомил гардиданд. аз 24 то 26 ноябр дар душанбе фестивали филмҳои хомӯш баргузор мешавад, ки дар он тамошобинон метавонанд бо пайдоиши синамои тоҷику узбек шинос шаванд. чунин як чорабинии фарҳангӣ дар кишвар бо мақсади ҳифзи мӯътадилии фарҳангӣ ва оммавигардонии соҳаи кинои ду кишвар бори аввал баргузор мегардад. дар ин бора ба Азия плюс Лола Санам, улуғова арт-менеҷер ва тадқиқотчии фарҳанг хабар додааст. ташаббуси баргузории чунин як чорабинӣ аз ҷониби худи Лола Санам пешниҳод гардида, идеяи ӯро Тоҷик филм бо дастгирии молиявии донишгоҳи Гёте Узбекистон ҷонибдорӣ кардааст. барномаҳои намоишӣ дар толори кинотеатрҳои Ватан ва Тоҳир Собирӣ ба таври ройгон пешкаши ҳаводорон карда мешаванд. рӯзи 27 ноябр соати 18 дар саҳифаи фейсбуки маркази фарҳангии Бактрия пахши мустақими барномаи консерти фасли 4 озмуни миллии ҷоизаи Боб доир мегардад. аз рӯи натиҷаҳои шуниданҳои пинҳонӣ аъзои ҳакамон 12 нафарро ба даври ниҳоӣ роҳ додааст. ба ғолибони озмун 5000 сомонӣ тӯҳфа дода мешавад. лоиҳаи мазкур ба поси хотири Боб Ливерингтон, собиқ роҳбари департаменти рушди байналмилалии Британияи Кабир дар Осиёи Марказӣ ва дӯстдори ашадии санъаткорони ҷавони Тоҷик бахшида мешавад. дар ҳаят Реҷенси Душанбе аз 18 то 20 ноябр фасли 7 намоиши мод Tajikistan Fashion Week баргузор мегардад. чорабинӣ ба хотири соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ташкил гардидааст. лоиҳаи мазкур барои дастгирии тарҳони тозакор, инчунин коршиносони соҳаи моду дизайн замина хоҳад буд. дар чорабинии мазкур тарҳони дохилию хориҷи мамлакат дастовардҳои худро ба ҳозирин пешкаш намуда, рӯзи охири он ба мавзӯи 101 шабеи моди араб бахшида мешавад. интизор меравад ки тарҳони араб бо худ намунаи либосҳои зиёдеро оварда бошанд. чеҳраи фасли 7 Tajikistan Fashion Week модели тоҷиктабори Узбекистон Нигина Фахриддинова хоҳад буд. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши зиндаи моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед. моро ҳамроҳӣ намоед.